салом ва ба барномаи мо хуш омадед. Ахбори имрӯз чоршанбе 28 сентябр аз студияи радио Зудӣ аз Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. Имрӯз дар барнома ҳамсари фаъоли ҳизби маншудаи Наҳзати Исломӣ таҳқиқи ҳамла ба манзилашро талаб кардааст. мо кардем ҳамита кора рафта шӯи мара бе гуноҳ 28 сол додан. Ман рафтам ҳами кора кардам. Кумитаи забон ва ислоҳоти Тоҷикистон таъкид мекунад, ки такрори номҳои шаҳру деҳот ҳуҷҷатгузориро мушкил месозад. аз як худи номи деҳаи Навобод дар ҳудуди ҷумҳурӣ 44 ада, аз деҳаи Гулистон ё шаҳраки Гулистон 41 ада, аз Ваҳдат 31. ва ҳукумати Тоҷикистон сай дорад дастрасӣ ва истеъмоли тамокуро боз ҳам маҳдудтар намояд. маҳдудкунии истеъмоли тамоку ин низ яке аз роҳҳои мубориза ба зидди бемориҳои ғайрисироятӣ аст. ва ҳоло тафсири хабарҳо. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз пай санҷиши ҳамлаи ҷавонон ба манзили зисти яке аз аъзои зиндонии ҳизби маншудаи Наҳзати Исломии Тоҷикистон шудааст. масъулони вазорат мегӯянд таҳқиқот бар асоси хабари расонаҳо, ки ҷараёни ин таҷаммурро дар назди хонаи зисти Раҳматуллои Раҷаб инъикос кардаанд оғоз ёфтааст. аммо ба гуфтаи ин масъул дар робита ба ҳодисаи мазкур токунун сокинони манзил ба таври расмӣ шикоят набурданд. шоми 27 сентябр даҳо ҷавонон дар назди хонаи Раҳматуллои Раҷаб узви зиндонишудаи раёсати олии ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ ҷамъ омада ба дару девори хона себу тухм андохтанд. дар маъло мезадам ма чикор мекардам 5 та сағираи бепадар калон кардестам. охи террорист мора меган, охи террорист худшон нестан ҳами хеле коро мекунан. мо кардем ҳамита кора рафта шӯи мара бе гуноҳ 28 сол додан. ман рафтам ҳами кора кардам. тухму себандозӣ ба хонаи Раҳматуллои Раҷаб баъд аз айни эътироз дар назди хонаҳои дигар аъзои раёсати ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ ва намояндагии Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо дар душанбе сурат мегирад. қабл аз он гурӯҳи аз мухолифони давлати Тоҷикистон дар нишасти солонаи созмон дар шаҳри Варшава ширкат карданд ва ҳукумати Тоҷикистонро ба нағзи ҳуқуқи инсон муттаҳам намуданд. додгоҳи низомии округи Приволжье дар Русия як шаҳрванди Тоҷикистонро барои маблағгузории созмони террористии Ҷабҳат ун-Нусрат дар Сурия ба зиндон маҳкум кард. ин додгоҳ Маҳмуд Лоиқ Назиров шаҳрванди 27-солаи Тоҷикистонро ба ҷурми маблағгузории терроризм ва қасди пайвастан ба созмони террористӣ муҷрим шинохта барои 3 сол равонаи зиндон намуд. Валентина Глазева, ёвари Доситони вилояти Хабаровск, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, тафтишот собит кард, ки Назиров 3 моҳи қабл 534 рубли русиро ба як рақами телефон интиқол додааст. ин рақам ба суратҳисобе пайваст будааст, ки тавассути он ба созмони террористии Ҷабҳат ан-Нусра кӯмакҳои молӣ фиристода мешуд. хонум Глазева афзуд, ин ҷавони тоҷик пулро аз маблағҳои шахсияш ҳамчун кӯмак ба ташаккули террористии Ҷабҳат ан-Нусра ирсол кардааст. барномаро ба хабари даргузашти Шимон Перес, яке аз охирин нафароне, ки дар ташкили давлати Исроил саҳм дошт, идома медиҳем. Шимон Перес дар замонҳои сарнавиштсоз ин кишварро раҳбарӣ карда буд ва ба раванди музокироти сулҳ миёни Исроилу Фаластин оғоз бахшидааст. Хиромон Баққозода зиндагиномаи ин сиёсатмадори номдорро варақ зад. Шимон Переси 93 сола дар бемористони Телавив даргузашт. раиси ҷумҳурии собиқи Исроил 2 ҳафта пеш бо хунравии мағзӣ ба бемористон интиқол ёфта буд. Перес ба таври сунъӣ ба ҳолати беҳушӣ бурда шуд ва пизишкон тавонистанд ӯро дар ҳолати мӯътадил нигоҳ доранд. аммо рӯзи сешанбе вазъаш бад шуд. хабари марги ӯро рӯзи чоршанбе писараш Хемӣ расонд. ба нақливаи сиёсатмадор оромона бо дунё падруд гуфт. Шимон Перес 2 августи соли 1923 дар ҳудуди Беларусияи ҳозира ба дунё омадааст. ӯ аз соли 1948 ҳанӯз аз замони бунёди Исроил дар ҳамаи ҳодисаҳои таърихсози ин кишвар ширкат кардааст. дар муддати 70 соли ҳаёти сиёсияш дар мақомҳои зиёди раҳбарӣ фаъолият дошт. ӯ 2 маротиба раҳбари ҳукумати Исроил ва дар соли 2017 то 2014 президенти ин кишвар буд. соли 1994 баъд аз имзои қарордоди сулҳ бо Фаластин, Шимон Перес ҳамроҳ бо нахуствазир Исҳоқ Рабин ва Ёсир Арафот раҳбари фаластиниён соҳиби ҷоизаи сулҳи Нобел шуд. маросими дафни Шимон Перес рӯзи ҷумъа баргузор мегардад.
қарор аст, Барак Обама президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, нахуст вазири Исроил Беньямин Нетаньяҳу ва ҳамчунин дигар афроди баландмақом дар маросими видо бо сиёсатмадоре ки ба рамзи як даврон табдил шудааст ширкат кунанд. рӯ меорем ба Тоҷикистон. Кумитаи забон ва истилоҳоти Тоҷикистон барои иваз шудани номҳои такрории шаҳру деҳаҳо дар кишвар талош дорад. Ба иддаои ин ниҳод такрори номҳои ҷуғрофӣ ба ҳангоми ҳуҷҷатгузорӣ мушкил эҷод мекунад. Аммо мухолифони ин иқдом ба таърихӣ будани номҳо ишора мекунанд ва мегӯянд чунин тасмим ба ҷуз аз харчи изофӣ барои таҳияи санадҳои нав манфиате надорад. Гузориши навбатии мо дар ин бора. ноҳияи рӯдакӣ дар 25 километрии пойтахти Тоҷикистон дар соли 1925 бо номи Лаққаи Тоҷик таъсис дода шудааст. баъдан ин ноҳия дар замони шӯравӣ номи худро ба Куктош, Сталинобод ва Лелин иваз кард. маҳз дар ноҳияи рӯдакӣ дар тӯли 3 соли ахир исми бештар аз 130 кӯчаву хиёбон ва ҷамоатҳо иваз шуда ва ба номҳои соф таърихӣ ва фарҳангии тоҷик номгузорӣ шуданд. масъулони ҳукумати ноҳияи рӯдакӣ мегӯянд аз ин теъдод исмҳои ҷуғрофии ивазшуда ки ғайритоҷикӣ буданд кадоме такрор нашудааст. дар ҳоле ки мақомоти Тоҷикистон тасмим гирифтааст ба зудӣ феҳристи номҳои ҷуғрофии кишварро тартиб дода исми ивазшудаи такрории деҳаву шаҳракҳоро бозбинӣ кунад. солҳои охир дар заминаи иқдоми иваз кардани номҳои ғайритоҷикии ҷуғрофӣ баъзе аз номҳое мисли Истиқлол, Ваҳдат, Дӯстӣ, Наврӯз ва ба ин монанд дар аксар маҳаллаву деҳоти кишвар ба такрор гузошта шуданд ки баъзан маврид сокинонро дар ҷустуҷӯи маҳалли зарурияшон саргардон мекунанд. барои мисол вақте умр нишон дод аз як худи номи деҳаи Навобод дар ҳудуди ҷумҳурӣ 44 адад, аз деҳаи Гулистон ё шаҳраки Гулистон 41 адад, аз Ваҳдат 31. масъулони кумитаи забон ва истилоҳот мегӯянд бо истифода аз фурсат бархе аз афрод дар минтақаҳо ҳатто номҳои тоҷикии қадимиро бо исми шахсиятҳои наздики худ иваз карданд. мақомот мегӯянд иваз кардани номи маҳалҳо барои сокинон хароҷоти зиёдро дар пай надорад, зеро дар шиноснома танҳо номи маҳалли зист бо муҳри мақомоти масъул иваз мегардад. то иваз кардани шиноснома ҷои таваллуд ба таври қаблӣ боқӣ мемонад. маблағҳои муайян ҳаста тибқи аваярш мекунан иваз мекунан. мумкин ки пули худи ҳаму нархи коғази шаҳодатнома гирифта шавад, боҷ гирифта шавад. ин зиёди хароҷот нест. табдили номҳои ҷуғрофӣ дар Тоҷикистон дар ҳолест ки ҳанӯз ҳам дар харитаҳои байналмилалӣ маҳалҳои кишвар бо номҳои қадимӣ сабт шудааст ва ин ҷустуҷӯи маҳалҳои Тоҷикистон аз сӯи махсусан хориҷиёнро аз тариқи интернет ба мушкили ҷиддӣ мувоҷеҳ мекунад. барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. хушхабар барои онҳое ки орзуи парвоз ба Мирихро доранд. мудири ширкати SpaceX Илон Маск дар Мексика барномаи партоби фазонавардеро муаррифӣ кард ки метавонад инсонҳоро ба сайёраи Мирих бирасонад. аммо парвоз ба ин сайёраи дур гарон мешавад. тоири сафар дар бораи имконот ва дурнамои парвоз ба Мирих маълумоти бештар дорад. фатҳи Мирих ва таъсиси деҳа дар ин сайёра ҳадафи Илон Маск аст. мудири ширкати SpaceX тарҳи фазонавардеро нишон дод ки қодир аст садҳо мусофир ва бори зиёдеро дар як парвоз ба Мирих бирасонад. миллионери амрикоӣ дар ин бора дар конгресси байналмилалии ситорашиносон дар шаҳри Гвадалахара суҳбат кард. ҳадафи аслӣ дастрас кардани сафар ба Мирих аст. ба ҳисоби мо парвозҳои аввал бисёр гарон меофтанд ва сипас қимати сафар вобаста ба бори гирифтаи инсон аз $200 то $100,000 поин меояд. SpaceX ният дорад фазонавардро баъди ҳар 26 моҳ ва замони ба ҳам наздик шудани кураи замин ва Мирих партоб кунад, вале ҳамин масофаи кӯтоҳ бештар аз 200 миллион километр хоҳад буд ва парвоз то Мирих аз 6 то 9 моҳ идома мекунад. Илон Маск ният дорад аввалин инсонро соли 2024 ба Мирих бирасонад. чунин парвози НАСА оҷонси кайҳонавардии Амрико соли 2034 пешбинӣ шудааст. SpaceX мехоҳад соли 2018 аввалин фазонаварди бесарнишин бо номи аждаҳои сурхро ба Мирих бифиристад то шеваи фуруд дар сайёраро озмоиш кунад. ҳоло вазифаи асосии Илон Маск пайдо кардани пул аст, чун барои сохтани фазонавард дар 5 соли оянда то $10 миллиард лозим аст.
برنامه‌های مانند را شرکت‌های دیگر به مثل شرکت بلو اوریجین مؤسسی شرکت آمازون کام دارد. درباره فتحی کیهان مؤسسه‌های دولتی کیهان شناسی هم برنامه دارند. ناسا برای پرتاب یک موشک وزنین باربردار در سال 2018 آمادگی می‌گیرد و روسیه هم قصد دارد سال 2022 یک ایستگاه بزرگ کیهانی را پرتاب کند. گزارش نوبتی ما به دوستداران سیگار و نوس داخل دارد. حکومت تاجیکستان می‌خواهد محدودیت را برای استفاده تمباکو در کشور شدیدتر کند. این هم در حالی است که در تاجیکستان سال 2011 قانون محدودیت تمباکو کشی در جایهای جمعیتی به حکم اجرا درآمده بود. اما این تشبوس نتوانست پیشروی افزایش شماره تمباکو کشان را بگیرد. زیرا اکثریت در این کشور بهانه دارند که به خاطر مشکلات و غم و اندوه به نوس و سیگار می‌آورند. درباره طرح نوی که کاملا روی تمباکو کشان را به طربخانه و قهوه‌خانه ها می‌بندد، زرانگیز نوروزشو گزارش می‌دهد. мавлони хурдсол аз фурӯши сигор фоида мекунад. дар бораи зарари он ба саломатӣ намедонад. агар лоиҳаи нави қонун дар бораи маҳдуд кардани тамоку қабул шавад, ӯро аз фурӯши он маҳрум мекунанд. лоиҳаро вазорати тандурустӣ ва гурӯҳи мутахассисон омода кардаанд. طبق این لایحه خرید و فروش بی‌نظم و دسترسی ساده به تمباکو و استفاده آن در طربخانه، قهوه‌خانه و همه دیگر بناهای پوشیده منع می شود. چون استثنا در برخی از مؤسسه ها از جمله بیمارخانه روحی و زندان اجازه استفاده از تمباکو در داخل پیش بینی شده است. خودم همین محدود کنی استعمال تمباکو این نیز یکی از راه‌های مبارزه با ضد بیماری‌های غیر سیرایتی است. مخصوصا بیماری‌های دل و رگ‌ها، بیماری‌های مغز سر، بیماری‌های سرطانی. تاجیکستان سال 2013 اعلامیه عمومی جهانی آید به مبارزه با تمباکو را پذیرفته است، ولی قانون فعلا عمل کننده این کشور ضعیف عنوان می شود. پیشنهاد شده است نرخ سیگار چون برخی از کشورهای دیگر از جمله روسیه بالا برده شود. کارشناسان میگویند به این وسیله دسترسی به تمباکو کم می شود. یاد دارم وقتی چنین قانون در نیویورک قبول کردند، صاحبان رسانه ها خیلی داد و فریاد کردند که کساد می شوند. اما وقتی قانون مورد عمل قرار گرفت، معلوم شد که تعداد مشتریان طربخانه ها افزود. یعنی مردم دیگر با خانواده و فرزندان به طربخانه ها می آمدند و خیلی راحت بود بدون سیگار آنجا نشستند. بر اساس آمارهای رسمی فعلا در کشور بیش از 500,000 نفر تمباکو میکشند که 78% آنها مردان، 10% زنان و 12% دیگر نورسان میباشند. پژوهش‌ها معین کردند که استفاده برندگان سالمند تمباکو قریب 80% نمیتوانند تا آخر عمر از این کار دست کشند. اگر لازم شود شب برآمده از کجای نباشد اقلا یک دانه یافته میکشد که خواب برد. نگرانی دیگری مسئولین استفاده فراوان نوس میان ساکنان در تاجیکستان است که به گفته طبیبان ضرر آن بیشتر از زیان سیگار است. این هم در حالی است که گفته می شود شمار نوسکش ها در تاجیکستان نظر به آنهایی که سیگار میکشند خیلی بیشتر است، چون این نوع تمباکو ارزان و دسترس تر بوده است. اما متخصصان ساحه تندرستی امید دارند با تصویب شدن لایحه نوی قانون درباره محدود ساختن تمباکو از سوی پارلمان، استفاده بری نوس و سیگار کم و زهرآلودشوی از دود تمباکو هم کاهش خواهد یافت. و در آخر خبر جنجال برانگیز ورزشی، سرمربی 61 ساله منتخب فوتبال بریتانیا سم آلاردایس همگی 2 ماه پس از شروع کارش مجبور شد به استعفا رود. این تصمیم بعد آن گرفته شد که خبرنگاران نشریه دیلی تلگراف این کشور خود را صاحبکار از شرق دور معرفی نموده از او در تطبیق بعضی عملهای غیرقانونی مشورت خواستند. با نوشته این نشریه، آلاردایس اثنای مذاکرات از همصحبت‌هایش در مقابل مشورت بازار خرید و فروش فوتبال بازان 400,000 پوند استرلینگ خواسته است. آلاردایس میگوید او به خطا را داد و از اتحادیه فوتبال معذرت خواست. و خبر و گزارش‌های بیشتر از این را میتوانید در وبسایت ما، صفحه‌های آزادی در فیسبوک، ادناکلاسنیک یوتیوب و همزمی مای رادیو آزادی برای تلفن‌های همراه